тахминан ин туӣ? кай омадӣ? дар куҷо ҳастӣ? модарҷон, ба ман фотиҳа диҳед. ман имрӯз ба Москав парвоз мекунам. майлаш духтарам, ман чиям мегуфтам? ихтиёр ба худат. фақат худатро эҳтиёт кун. С какой целью вы приехали в Россию? Я приехала в гости. ассалому алайкум, модарҷон. алло духтарам, хуб расидӣ? ҳа модарҷон, ман хуб расидам. пас бо азизҷон зудтар вохӯред ва якҷоя баргардед. ман шуморо интизор мешавам. хуб, албатта ҳамин тавр мекунем. хуб, худатонро эҳтиёт кунед. алло, ассалому алайкум, азиз ака. ман назди шумо омадам. тахминан ин туӣ? кай омадӣ? дар куҷо ҳастӣ? ҳозир расидам, маро биёед гиред. ман дар фурудгоҳи Внуково ҳастам. ба ягон ҷо нарав, ман ҳозир меоям.